ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахштеҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки через имо ватсап барои мо равон кардан, барои фурӯхтан, барои реклама кардан. дӯстони азиз, пешкаш мо мекунем видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира далак кора. мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешниҳод мекунем. бардони азиз, агар шумо он хел хонаи фурӯшӣ доред, ки квартира, ки мошин ё ки замини фурӯшӣ мехоҳед реклама кунед, дар номарои имо ватсап рӯй кунед. бардони азиз, мо дар видеои оянда ин рекламаш мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 155 сомони 74 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем бардони тамошобини рахштеҷе ки ҳамин имконият дошта бошед, ҳамин видеонавори моро дар имотон падилиса кунед, ҳамин силкаш аз ютуб дар имотон падилиса кунед. хеле ба мо ёрдам мекардем. мо бошад наворро сар мекунем, рафтем. якам хонаи фурӯшӣ. якам хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри бохтар, дар қурбонтепа. дӯстони азиз, ҷои нағздай 5 сотих замина, 4 дар хонаи кухни, ҳоҷатхона дар дарунаш кардагиай, 150 квадрата дурнуш, коробкаи холия бе ремонт. бардони азиз, дарро тезаш мечаспонен я шукатур мекунен, медорен зиндагӣ мекунен. нархаш 220 000 сомония бо савдои хубам мешавад ва варианти алиши ам дорад бо мошине ки дар Россия боша. гуфтага дар Москва ҳамин хел мошина ба хонаи Тоҷикистон алиш ам мекунен. гуфтага ягон мошин дар Россия дошта бошед, метавонед алиш кунен, ё ки дигар маълумоти праша кунен, ё ки ягон вариант дошта бошед, метавонед дар ҳамин рақамо пешниҳод кунед. рақамои Россия ва ватсапшам кор мекунад, метавонед маълумоти праша бардони азиз гирен. дим хонаи фурӯшӣ. дим хонаи фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Клуб, дар центре, дар пеши гормазавод назди банияи симсим. бардони азиз, 6 сотих замина, 4 дар хона кардагӣ тавра, хона ремонти беҳтарин кардагиай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, обсветш ҳастай, хона бо ғишти пухта бардоштага, ремонташ ҳастай, барои зиндагӣ кардан мешавад. нархаш дӯстони азиз 180 000 сомония бо савдо ҳам мешавад ва варианти алиши ам дорад. бо квартира алиш мешавад. нагуфтиян аз кадом шаҳр, аз кадом ноҳия бошад. хай ба фикр ман ҳамун шаҳри Колоба дар назар дорам. кадомитон хайдон дӯстони хона беҳад дибад арзон ва варианти алиши ам дорад. метавонед дигар маълумот чагиред, рақамошон дар поёни видео. дӯстони азиз, агар шумо он хел хонаи фурӯшӣ доред, ки квартира, ки замини фурӯшӣ, ки мошин ё ягон чиз дигар хоҳед реклама кардан, дар номарои инами ватсап имои мо рӯй кунед. бардони азиз, мо дар видеои оянда чотката реклама мекунем. имконият дошта бошем видеонавори моро дар имотон падилиса кунед, лайкотон дар як надорем. чӣ хонаи замине ки дар кора дар комментар нависед. мо дар видеои оянда ба шумо кӯшиш карда пешниҳод мекунем. раҳмат барои дастгиритон бардони азиз. сеюм квартираи фурӯшӣ. сеюм квартираи фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри бохтар, дар қурбонтепа, дар кривой, дар пеши мактаб қарор дорад. дӯстони азиз, духонага квартира ҳаст, дар якум ошона қарор дорад, 47 квадрати метрай, обсветш ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон, ремонтиш миёнай, барои зиндагӣ кардан мешавад. термикс ва оби гарм ҳамаш қоидави. дӯстони азиз, дигар маълумот чахахтон мегирен. нархаш 240 000 сомония бо савдо ҳам мешавад. муомилаи хубам дорад ва варианти алиши ам дорад. ба ягон мошине ки дар Россия бошад алишам мекунем. гуфтага вариантии худшона пешниҳод кунанд. рақамои акад дар рӯи экрана ва имо ватсапам дорад. кадомитон агар алиш кардани ба мошин ё ки харидани ё ки ягон маълумоти дигар, ягон варианти худтона пешниҳод карда мебошед, метавонед инами рақаморо ки нависед ё ки занг занед, чӣ маълумоте ки дар кора айхчон гирен. марҳамат. мегзарем ба чорум замини фурӯшӣ. замини фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри душанбе, дар ленски на даромада ҳаста, яъне ки поёни корвона пеши поста. дӯстони 1.5 километр айпост поёнтара, 4 сотих заминай бо фундаментош рехтагиай, ҷош ҷои зурай беҳади бад. гуфтагиай обсетш ошхона ҳамаш проектош кашидагиай, ҳамсоё зиндагӣ кардесан, яъне ки дигар маълумотро хахтон мегирем. бардони азиз, нархаш 105 000 сомония бо савдо ҳам мешавад. муомилаи хубам дорад ва варианти алиши ам дорад. бо мошин катям алиш мешавад. гуфтагиай соҳиб ягон мошини алиши дошта бошем, болоиш ҳисоб мекунем. гуфтагиай рақамошон дар поёни видео. дӯстони азиз, кадомитон аим территория замин пӯшидам ҷош ҷои нағза, яъне ки дар душанбе дохил мешавад. метавонед ки дигар маълумот чагирем, бо мошин алиш кунед. марҳамат. мегзарем ба панҷум замини фурӯшӣ. панҷум замини фурӯшии навбатӣ мо бардони азиз қарор дорад дар ноҳияи вахш. хай бардоне ки ноҳияи вахша медонед ки дар куҷо қарор дорад.
10 сотиқ замини холияи бардуни азиз, яъне ки ҳуҷҷатош 100% соҳибаш гуфтага ки ҷош ҷои нағза дар пешаш об ҳастай. дар инҷа светам мешавад ки гузарондан агар яке хона мекунед ягон чӣ мекунед, яъне ки ҷош барои ҳамааш мувофиқай созай. нархаш бардуни азиз дар 10 сотиқ замин 85000 сомония бо савдо ҳам мешавад гуфтага соҳибаш, яъне ки бо арзон ҳам мекунед, срочно фурӯхта мешавад. рақамошон дар поёни видео кадомтон агар харидор бошед ай ноҳияи бахш 10 сотиқ замин 85000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. метавонед маълумоти праша гиред. марҳамат. мегзарем дӯстони азиз ба шашум хонаи фурӯшӣ. шашум хонаи фурӯшӣ навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ румӣ. қарор дорад дар ҷалолиддини балхӣ. 5 сотиқ замида дар хона кардагӣ тайёра. хона ремонти бемона барои зиндагӣ кардан мешавад. барак духтагиан, об светош ҳаста, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидави ҳаста дӯстони азиз, яъне ки ошхонаи берунӣ, ванна, ҳамин хел чиём ҳастай. фурӯхта мешавад бо нархи 90000 сомонӣ бо савдои хуб ҳам мешавад гуфтага, бо арзон ҳам мекунем, срочно фурӯхта мешавад. бо дигар маълумот чахтон мегирен. рақамошон дар поёни видео кадомтон агар аям территория харидани бошед занг занед, дигар маълумот чагирем бардуни азиз. бардорон аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳамин лайкотона дариқ надорен, лайкотон намонем, видео навори моро падилиса кунен, хонаҳои даркотон дар комментари нависем, мо дар шумо пешниҳод мекунем. ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар ноҳияи Навбунёд. айниқтараш дар болои Чаманзор дохил мешавад, яъне ки адреси Чаманзор қитъаи шашум дохил мешавад. 5 сотиқ замина дар хона кардагия. хона 470 ба 270 кардаги дароношон, яъне ки калон-калонай. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, свет, обуш ҳастай, ремонт кардагия даронош, яъне ки беҳтарин ремонт кардагия бо як камар дигар санг, бо як бучка чандтонага обам ҳастай, яъне ки ҳамаш қоидавӣ кардагия дӯстони азиз барои зиндагӣ карда пания. фурӯхта мешавад бо нархи 60000 сомония дӯстони азиз бо савдо ҳам мешавад. рақамошон дар поёни видео кадомтон харидор боша метавонем ка маълумотша гирем. ҳаштум хонаи фурӯшии навбатӣ. ҳаштум хона қарор дорад дар шаҳри Ҳисор бардуни азиз дар деҳаи Уртабус Шарора дохил мешавад. дар 3 сотиқ замин 4 дар хона кардагия дӯстони азиз. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомош ҳастай. хона ремонти миёна кардагия барои зиндагӣ кардан мешавад. ҳоҷатхонаи берунӣ ва баням ҳастай, временка, гирдуш маҳкамаи обуш ҳастай. хай дигар маълумоти праша мегирен. фурӯхта мешавад бо нархи 110000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. муомилаи хубам дорад. рақамошон дар поёни видео кадомтон агар харидор бошед метавонед дигар маълумотша гирем. 3 сотиқ замина 4 дар хона кардагия 110000 сомонӣ бо савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз. агар шумо ҳамин хел хонаҳои фурӯш дошта бошед ё квартира, замин, мошин ё ягон чизи дигар барои намхай реклама кардан агар дошта бошед, метавонед ки дар номерои имо ватсап рой кунед. мо дар видеои оянда дӯстони азиз монтаж карда чоту карда рекламаш мекунем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз мегзарем ба қисми квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе. квартираи фурӯшии навбатии мо якхонага квартира аст дар шаҳри Душанбе қарор дар автоцентр. якхонага квартира дар якум ошина қарор дорад. 30 квадрати метрай. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон, об светош ҳастай, ремонти беҳтарин кардагия. хона бо ҳамаи шароитош таъмин ҳастай, яъне ки об светош ҳастай, постоянно гуфтага кондитсионер дорад, холодильник, стиральная машина, мебел. барои ҳамин зиндагӣ кардан ҳамаша оварда мондагӣ ҳастанд. дигар маълумотша хайхтон мегирем. фурӯхта мешавад бо нархи 60000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. кадоме ки наличи мехара гуфтага ҷош ҷои нағза биям квартира ай пеш бинан. хона бо маҳсулоти сифати баланкати ремонт карда тайёр кардагия. рақамошон дар поёни видео бардуни азиз кадомтон агар харидор бошед метавонед дигар маълумотша гирен. лайкотона дариқ надорад бардуни видео навори моро падилиса кунед. чӣ хонае ки дар корай дар комментари нависем. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем мубошад. навора давом медиҳем то охираш тамошо кунем. бо айшаи Душанбе квартира ҳаст. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. даҳум хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон дохил мешавад. ҳамин хел маъмул даган соҳибшон 12 сотиқ замина 3 дар хона кардаги тайёра, як калидор ҳам дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳастай.
обсидаш ҳаст дӯстони азиз. дар даруни хона диван, кресла, яъне ки ҳамин хетчиҳоам ҳаста гуфта ҳисоби бош. бе ягон камбудия фурӯхта мешавад бо нархи 190 000 сомонӣ. бо савдо ҳам мешавад гуфтагай. 3 дар хона, 1 калидор. рақамошон дар поёни видео бардони азиз кадомтон агар харидор бошед метавонед дигар маълумотша мегирен. соҳибаш хоҳиш кардагай беҳуда занг назананд. кадоме ки харидори аниқай занг зана гуфтагай срочно сум далакора ба ҳамин хотири фурӯхтусем метавонед хай дигар маълумотша гирем. мегзарем бардони азиз ба 11-ум квартираи фурӯшӣ. 11-ум квартираи фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар автовокзал. як хонага квартира ҳастад, ду хонага кардан мешавад бардони азиз, яъне ки дар руш калони бадан 9 этажда қарор дорад. думи 9 этажае 48 квадрати метра метавонед ки ду комнаташ кунед, тақсимаш кунед. обсидаш ҳаста, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балконаш дар берун, балкони калонам дорад. балконаш беҳад калона, ремонташ беҳтарина, яъне ки барои зиндаги кардан ҳамаи маҳсулоти зиндагиро овардагӣ ҳастанд, барои зиндаги кардан мешавад. дар қарибиш мактаби 92 ҳастай ва садиқ квартира лифт дора гуфтагай бе ягон камбудия, постоянни об ҳастай. дар қарибиш мактаб, мағоза ҳамаш қоидагай фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ. бо савдо ҳам мешавад. кадоми харидори аниқай рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумотша гиред. дӯстони азиз ҳамин ака бо чанд ага квартирам дора, агар дар кор боша бо дигар хеша миён метиянтона. мегзарем бардони азиз ба 12-ум квартираи фурӯшӣ. 12-ум квартираи фурӯшии навбатӣ мо бардони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар 104 микрорайон қарор дорад. 104 микрорайон яъне ки рӯ парои ресторани Самандар қарор дорад. дар ҳамонҷо ҷош ҷои навзада гуфтагай як хонага квартира ҳаст дар дуюм ошона қарор дорад. 40 квадрати метр. агар хоҳем амира дутагаш мекунем, масалан тақсим мекунем. обсидаш ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ремонти беҳтарин кардагай хона бо сифати баланд, яъне ки бо маҳсулоти сифати баланд ремонт кардагай. хона техпаспорт дорад, тайёра барои оформид бе ягон камбудия гуфтагай. новостройкаи доми навай. хай дигар маълумотша мегирем бардони азиз. хона ҳамаи таҷҳизоти зиндагиро дора гуфтагай. ҳисоби бош фурӯхта мешавад бо нархи 274 000 сомонӣ. бо савдо ҳам мешавад гуфтагай. муомила ҳам мекунем гуфтагай. кадоми харидори аниқай беҳуда занг назанам гуфтагай. хай рақамошон дар поёни видео кадомитон агар харидор боша метавонед дигар маълумотша гирем. дӯстони азиз ин буд 12 хонаҳои фурӯши мо. агар шумо хонаи фурӯш дошта бошед ё ки замин, квартира ки мошин метавонед ки дар номерои имо ватсап роё кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. то видеои оянда дӯстони азиз худо нигаҳбони ҳамаи шумо.